салому алейкум ва раҳматуллоҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Биё бародарҷон, нишон дед ки ина бародарам дар сарашонам хеле нарак буромадай. И ҳамун хунҳое ҳастанд ки зиёдатӣ ҳастанд, чиркин ҳастанд, мақсад мегӯянд дар таи пӯст ҳастанд. Бо воситаи ҳиҷома иншааллоҳ биизниллоҳ ҳамён нест мешаванд. Хо дар рӯтон ҳастай нарак, хо дар пуштатон ҳастай, алҳамдулиллоҳ ки ҳиҷома бикунед, баъд аз ҳиҷома нест мешавад. Ина ин бародар соли гузаштагӣ мегӯяд дар пеши қори салом гирифта будам бародармон. Ина имсол омада бо пайдо шуда иншааллоҳ ки мегиримша ва нест мешавад. خب جزاكم الله خيرا. ادرس رو خیلی میدونیم برادرجان در تای نوار با واتساپ ما وجود داره. بنویسین ان شاء الله نام نویس میکنیم یک تا آماده ان شاء الله کی میگیریم. جزاكم الله خيرا. إخوة في الله وحب قد سرى لله فلا شيء يفرقنا كصرح شيء